ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созани хубен саломатиётон хубай вақтотон хуша. имрӯз 10 майи 2023 1000 рубл баробар ба 136 сомонӣ. навори имрӯзара гӯшкунед ки ма чира гап мезанам. дар имрӯзану бардуи азиз мошини Renault Laguna астай Toyota Camry D ҳам фурӯшӣ ҳам алишияй замин астай дар шаҳри Кӯлоб я кадай шаҳр Душанбе замин дар кораи то чанд сома дар кораи дар ҳам видео гап мезанам. хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад ноҳияи Данғара шаҳри Ваҳдат ва я дачаи арзон астай дар шаҳри Ваҳдат. квартираҳо арзон астай бардуи азиз дар ноҳияи Рӯдакӣ квартира астай дар шаҳри Турсунзода ва квартира астай дар шаҳри Хуҷанд. қизиқи видео ҳамияе ки аз заминай 27000 сомон. ина бардуи азиз замини арзон астай 27000 сомон, хонаи заминӣ астай 90000 сомон ва дукомната квартира 110000 сомон ай. бардуи ғарибам шумо метавонед ки як замина 198000 рублда бихарен. хонаи заминӣ астай 661000 рубл ва дукомната квартира 808000 рубл ай. ва дигар чизҳои арзон ҳамроҳӣ кардагам. видеои имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешавад. мисли ҳар вақте я дона лайкира бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. Подписаться, анака мирим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз пешаи навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бардуи азиз бачаи ачкидори кастомбурукуштагӣ навора сар мекунам. мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунем. квартира дешен қарордора дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода деҳаи Мавҷ радиостансия мегуфтиянаш. духонага квартира дар 5 этаж қарордора 72 квадратни метрай. ремонти хона бардуи азиз хеле ки дидесен 100% ай. овсоч мега ҳастай уҷатор 100%. нархи квартира 260000 сомонӣ мега. бардуи азиз хеле ки гуфтам духонага 5 этаж 72 квадрат ай ноҳияи Рӯдакида нархиш 26000 сомон мега. агар харидор бошӣ занг биза бигӯ ки номеро рай канали Саудутиҷӣ гирифтам арзон мекуна. ва соҳиби квартира мега ки агар мошинои 2011 боша болои сума битан мешава ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекуна. бо квартираҳои фурӯшӣ доре мега дар доми барамбидагиш. бардуи азиз маълумоти бештара занг мезанен мегирен. касе дар квартираи арзон дар кора ё мисол квартираҳои арзон дар кораи ноҳияи Рӯдакӣ ҳам якада занг бизанед. яду видеои пешнар аҳамият додам. я бародар навистае ки таға айми шаҳри Кӯлоб ягон замини арзон бумон. ина бардуи азиз я бародар мада як замини арзон рӯӣ кардагиай. бовар ки ҳози ман нархша бугум ку агар ҳамин ютуб мекафада талха ютуб мекафа. ина бардуи азиз бо диққат гӯш гап мезанам. замине дешен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб ҷамоати Забдор деҳаи Ждан. ина бардуи азиз шаҳри Кӯлоб ҷамоати Забдор деҳаи Ждан гуфтагиай 8 сотиқ заминай 3 дар хонара фундаменtoш рехтагӣ овсвет мега дора дастсрошни пулуш дар корай ҷои шидаш 27000 сомонӣ. ина бардуи азиз бо мегӯем ки Саудутиҷӣ ты хонаи ана арзон намемонӣ ё замини арзон намемонӣ. ина бардуи азиз 27000 сомонак. занг бизанен ҳози бихаренаш. бардуи азиз як компания ширкати нава шумо да тавсия метиҳем. ин компания ай шаҳри Екатеринбург ай дар шаҳри Бохтар нав ҳуиштагӣ ай врачҳои беҳтарин дора. бардуи азиз ҳози ҳам врач худаш гап мезана бо диққат гӯш кунед. компанияи Триумф ширкати нав аз шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон омадагӣ маҳсулотҳои шири штори анаеш аз шири штор иш повер барои бенаслӣ, барои простата аденома, барои мастопатия, миома, фаромӯшхотирӣ, иш каралви калси, норастобиҳои калси, ҳамин чизҳо дар ширкати нав бо мутахассисо аз Россия, аз Тоҷикистон ҳамиҷа ҳамкорӣ мекунем. марҳамат.
دوستانی عزیز اپاشکو مداروچ خیلی که انا گوش کردن همی وراج خودش گپ زد این کمپانی بردروی عزیز ای شهر یکاترینبورگ در شهر بختر نویشدگی وراچوشون وراچوی بهترین بردروی عزیز خا اگر مثال یگون سوال داشته باشین یگون مثال انا یگون چیرا پرسیدنی باشین با همین نمرای انا 978 50 61 61 واتساپ شده بنویسین مقصد چی سوال دارین بردروی عزیز همی وراج خودش اتویتون میتونه که جوابتون میته بهترین ادامه خلاصه بچه‌ها چه خسته نباشی همون یاد دونه لایکی بپلا با یگون قشقچای شکرخری بزنه نواری امروزه را دوام میتیم بردور از خانه دیسین قرار در شهر وحدت دهه استقلال ده 6 سوتیق زمینه در خانه یک ویران بانیا حاجت خانه وارداشتگی اچخلی دیسین خانه را بردور عزیز سه طرفش محکم بده مکتب مسجد بالنسا نزدیک بده صاحب خانه میگه که دکمنتوش 100% انا بردور عزیز سروشنی پولشون در کارای نرخش 90000 سومانی اینا بردروی عزیزم 90000 سومون خانه فسانیخشو در شهر وحدت باور که پول میشید حوزی میخریدمش ده Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. دوستان عزیز خیلی که در اول ویدیو گفتم یه دچه ارزان است در شهر وحدت این بردروی عزیز گوش کنین همون را گپ میزنم سروش دچه فروشی قرار داره در شهر وحدت در رومیدا لوی دریای یوسدا 6 سوتیق زمینه دو комната داره ремонташ средний гердаш забор хати маҳкам кардагӣ овсуед мега дора ҳуҷҷатош 100% нарша бардурои азизам 170000 сомон мега арзон мешава ва соҳиби дача гуфтагия ки агар мошин дошта бошанд мошин битан болои суман битен мешава бо ҳами яка дараи ҳами ромид дача ва хонаҳои фурӯшӣ дора мақсад ки ана касе да хонаю дача дар кораи дар дараи ромид ҳами яка да занг бизане номерои телефонаш имо ватсап дора بچه‌ها چالش‌های امینود با ایست بگی که میگذاریم به قضیه ویدیو دوستانی عزیز کمپانی که بزرگرالی و کمپانی که نظرش مورد توصیه می‌کنیم برای گذشتن سرحد شما را ای مسکو و مسکووسکی اوبلاست ای پیش خونتون ای جای کارتون گرفته به سرحد قزاقستان انشالله که ساق سلامت برده میارن بردروی عزیز خیلی که دیسین ماشیناشون ماشینای بهترین ای ماشینای زمانوی ماشینای لفته کم بردروی عزیز خیلی کمپانی کم ای بردروی عزیز نرشا گفته که 7500 روبل بگو اگر زنگ بزنی بگوی که نمره رای کانال سعودو تیجی گرفتم شما دا با بردروی عزیز ارزان میکنه یعنی که سکیدکا میکنه نه که ماشیناشون ماشینای زور ایده بسیاری برادرها در فدراسیون روسیه و در غربی قرار دارند ماشیناشون در خانه خوابنده که نمیدونن چخیل رکلام کنن برادرای عزیز اگر شما زمین خانه کوارتیر ماشین چیزی که برای رکلام داشته باشین این همین نمره دیسین برادرای عزیز در واتساپش بنویسید ما برای خریدارا را رکلام زورش میکنم چخیل کوز رکلام کردم همین خیل رکلام فاسونش میکنم برادرای عزیز چیزی که داشته باشین برای فروش در واتساپم بنویسین Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. دوستانی عزیز دیم کانال ماشین های فروشی مرا در کامنتر نگاه کنین همونجا هست دیم کانالم بردروی عزیز ماشین فروشی رنو لاگونا سالی برآمدش 2004 سوزشوارش دیزل موتورش 2.2 коробкаш механик 6 скоростса документош 1 сола буде бардروی عزیز انا خیلی که گفتم سوزشوارش دیزل در 100 کیلومتر 5.5 لیتر расход дора адрес бардро шаҳри душанбе дар қарор дора нархи мошин 50000 сомонӣ касе харидор бошем бардрои азиз бо арзон мекна ҳар ди номерош ватсап дора занг зада маслиҳат кунед бардрои азиз як мошина гап мезанам мегӯй ки ҳамин шав рӯз кор кунама яктаам хеле мошин бигирам да беҳад мошинои зуранд дӯстони азиз мошини фурӯшии Toyota Camry D тоза Sky Toyota Camry D бардрои азиз Sky тоза будай соли баромадаш 2011 сӯзишвориш бензин мотораш 2.5 литра коробкаш автомат 6 моҳ ҳуҷҷат ва танировка дора
5 моҳ мешавад ки ай вагон гирифтагиаша Россия рафта мега мефурӯшимаш ё алиш мекунам ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтар. Ин мошини десем бардури азиз мошини фасони хушрӯ айне ки қарор дора дар шаҳри Бохтар яъне ки Қирғанда қарор доштай нархша 150,000 сомон мега арзон мешава алиш ҳам мешава ба квартира дар шаҳри Бохтар ё шаҳри Душанбе да. номери телефонаш WhatsApp дора бардури азиз занг бизанен ё 150,000 сомон бихарен ё алиш кунен ба квартира дар шаҳри Бохтар ё шаҳри Душанбе. бардури азизам хаста набошен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен як квартираи фасони хушура гап мезанам беҳад квартираи зурайда бардури азиз квартира десен қарор дора дар шаҳри Турсунзода дар 3 микрорайонаш будай дом 12 этажа духонага квартира дар 3 этаж қарор дора 46 квадратни метрай ремонти хона бардури азиз хеле ки десен да сурат евро ремонт кардагӣ фақат пула метиу медрои зиндагӣ мекунӣ о свеч мега ҳастай ҳуҷҷат шартнома доштай элитни домай бардури азиз нархи квартира 300,000 сомонӣ мега касе харидор бошен бардури азиз бо арзон мешава номерои поёнгиш да WhatsApp ҳам дора касе да квартира дар кораи шаҳри Турсунзода занг зада маслиҳат кунен. бардури азизам мегзарем ба 8 эълони имрӯза чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам як када замин дар кораи шаҳри Душанбе ина бардури азиз ҳамура гап мезанам бо диққат гӯш кунен касе ки замин дорен ҳам як када занг бизанен бардури азиз як кадаи шаҳри Душанбе территорияи бозори Корвон Гилбита замини фурӯшӣ дар кораиша ай 40 то 70,000 сомонира боша ана пулаш тайёрай мехара бардури азиз то ана мисол айми 40 то 70,000 сомона заминеш дар кораи ҳами якада территорияи бозори Корвон Гилбита ҳами территорияда боша касе ки замини фурӯшӣ дошта бошен ҳами якада срочни занг бизанен. дӯстони азизам мегзарем ба 9 эълони имрӯза як хонаи фасони зура гап мезанам проекти беҳад хуб қатъия бардури азиз ана бо диққат гӯш кунен хонаи десен қарор дора дар ноҳияи Данғара деҳаи 400 9.5 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ ремонташ коробкаи бардури азиз хонара ба ғишти пухта вардоштагиан чӣ хеле ки десен овсеч мега ҳастай ҳуҷҷат дора баня кухни калон ва ҳоҷатхона доштай нархи хона бардури азизам 220,000 сомонӣ мега касе харидор бошем бо арзон мешава ҳамин номерои бардури азиз 985 000253 да WhatsApp ҳам дора занг зада хонаи фасона аз ноҳияи Данғара бихарен. эй бачаю чавхи як кофе талх авза ки ба фикрам ховод бурдесая ака барои чӣ гапа гуфтам барое ки яке ховд бурдеса боша ай хов хезида шеринар мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ бардури азиз и квартира десен қарор дора дар шаҳри Хуҷанд шаҳраки Истиқлол да гуфтагиай шаҳри Хуҷанд шаҳраки Истиқлол духонага квартира дар 4 этаж қарор дора 57 квадратни метрай домои пешна квартира ремонт доштай соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест фақат навистагие ки свети оваш 24 соат ҳастай нархш бардури азизам 110,000 сомонӣ мега касе харидор бошем бо таргават мекуна номерои телефонаша занг зада квартираи арзонаи шаҳри Хуҷанд ана шаҳраки Истиқлол бихарен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ака бачаё ча гил дар болои бом видеои мо шид тамом бибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки замин хона квартира мошин чизе ки арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани мо барои пешравии канали мо барои
ана меҳнатҳои мо ҳам ядона лайки бепула бижихен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен, подписатсия. аз куҷое ки замин хона квартира шумо дар кора комент карда бинависен, ма арзонтари уфта барои шуморо реклама мекунам. ва дӯстони азиз дига гапам надорам, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. агар то охири видеоро тамошо карда бошӣ панҷи звездара бинавис. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.